салом алейкум бародарон ва ахварони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз нархҳои арзоне ки шумо хостен 6000 сомонӣ сар карда соҳиби мошин бешен. то 20000 сомон аст дар бародарон мошин. барои ҳамин хостем ки ҳамин мошинҳоро пешниҳод кунем, мумкин ягон тад мегирен. охир дар видео лайк монем, мегзарем ба қисми нархҳои мошин. ВАЗ 2109 соли 1990, нархш 7000 сомонӣ бародаро. мошин дар Хуҷанд қарор дорад, объёмш 1.5, механика, бензин, газ. мошин дар ҳолати хубай. ухтон мерен пеш мебинен, маслиҳат мекунен. 7000 сомон бародаро. рақамҳо барои занг задан 933 ҳамватанони муҳтарам, агар шумо нияти гузашта омадани сарҳади Русияро барои гирифтани картаи мигратсионӣ дошта бошед, пас мо дар хизмати шумо. хати сафари сарҳад, Федератсияи Россия ва Қазоқистон. барои ором ва истироҳати шумо мошинҳои замонавӣ дорои Wi-Fi. рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. кӯшиши мо барои осон кардани кори шумо. Opel Vectra A гуфтем бародаро, бисёр хоҳиш кардем ина марамад. Opel Vectra A соли 1994, нархш 20 сомонӣ солиш бошад 2007. мошин дар кони бодомай, объёмш 1.6, механикай бародаро, танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. даронаш ҳамаи ҷош созай бародаро. мошин арзон намешавад, танҳо нархш 24000 сомонай. агар гирифтанӣ бошед мерен пеш мебинед. рақамо барои занг задан 988 31 1004. ва бародармон хостанд ки ВАЗ 21090 ра бинен. марамад нархша амин нарх ки гуфтагем 6000 сомонӣ, ана амин 090 бародаро. мошин дар душанбе қарор дорад. нархи 6000 сомонӣ бародаро. объёмш 1.5, механика, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документош буд шудаги яъне ки бародаро. хайбо мерен пеш маслиҳат мекунем. рақамо барои занг задан 908 44 26 96.
бародаро тангени фурӯшиай солиш 2006 нархш 18000 сомониай. мошин дар ваҳдат қарор дорад. хай мерен бояд пеш мебинед рақамо барои занг задан 919 50 2094. як таидия ваз 2109 астай бародаро нархш 9000 сомониай. мошин дар шаҳри Тусай, объёмш 1.6 механикай, салон кожа, магнитофон дорад. ҳама тарафа хубай. хай бо меренай пеш мақсад мебинен. рақамо барои занг задан 939 02 03 03. یا برادر хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. хостем ин мошини арзона барои шумо пешниҳод кунем ки ирам шумо хостагин. агар боз ҳам мисол ягон фикротон бошад дар комментария ҳатман нависен, мо дида мебароем. ва аз шумо як хоҳиш, дар видео лайк монед ва дар пешатон кадоме боша гап занед дар ҳамин видео лайк монанд ва видеоро поделиться кунед дар имо, ватсап, вконтакте ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. боз наворҳои хубро барои шумо пешниҳод мекунам. бо шумо будам ман Али Акбар. дар паноҳи худованд бошед.